салому дуруд бинандаҳои азизу гиромӣ, умедворем рӯзҳои истироҳатро хуш гузарондед, сеҳату саломат ҳастед ва барномаи навиди бомдодиро тамошо доред. афсона кобиршо ҳастам ва шуморо бо тозатарин хабару гузоришҳои Тоҷикистон ва ҷаҳон ошно месозам. имрӯз 30 ноябр аст ва соат дар душанбе 11. даҳҳо корманди амниятӣ дар Афғонистон дар як ҳамлаи маргталабона кушта шудаанд. беш аз 300 эътирозгарро дар Беларус боздошт кардаанд. Вакилони тоҷик хоҳони ҷазо барои талоқи телефонӣ ҳастанд. Раҳбари олии Эрон Исроил ва Амрикоро дар қатли донишманди ҳастаӣ айбдор кард. як гурӯҳ аз вакилони маҷлиси намояндагони Тоҷикистон тарҳеро омода карданд, ки бинобар он барои талоқ тавассути телефон ё паёмак аз 3 то 5 соли зиндон пешниҳод шудааст. ин тарҳ ҳанӯз дар ҷаласаи парлумон баррасӣ нашудааст ва маълум нест то куҷо пазируфта ва ё рад хоҳад шуд. дар Тоҷикистон талоқ тавассути СМС расман манъ нест, вале рӯҳониён борҳо аз сокинон хостаанд ин корро накунанд. дар парлумони Тоҷикистон гуфтанд, тарҳро баъди он омода карданд, ки мизони ҷудошавӣ аз ҷумла талоқ тавассути паёмак афзудааст. ба иттилои расмӣ соли гузашта дар кишвар 12500 мавриди талоқ сабт шудааст. ин рақам 2 сол пеш ба 10,000 маврид баробар буд. мухолифон мегӯянд, тарҳи қонун роҳро барои сӯистифода боз мекунад, аммо ҷонибдорони тарҳ бар ин назаранд, ки қонун танҳо онҳоеро ҳадаф қарор медиҳад, ки бедалелу бешоҳид тавассути телефон ё СМС талоқ доданд. онҳое ки имкони дигар бо ҳам буданро надоранд, метавонанд тавассути додгоҳ ҷудо шаванд. ҷонибдорони ин иқдом манъи талоқи телефониро барои ҳимоят аз занон зарур мешуморанд. дар Тоҷикистон 3 талоқи исломӣ қувваи қонунӣ надорад ва муносибатҳои оилавиро идораи сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ба расмият медарорад ва ҷудошавии оилаҳо дар додгоҳ сурат мегирад. аммо аксари аҳолии кишвар худро пайрави ислом медонад ва ҳукми талоқ дар ҷомеа пойбарҷост. мақомоти Афғонистон мегӯянд, дар як ҳамлаи маргталабона дар вилояти Ғазнӣ 30 корманди амниятӣ ҳалок шудааст. ҳамларо нафарӣ анҷом додааст, ки савори мошини пур аз маводи тарканда будааст. дар ҳамлаи дигаре, ки рӯзи 29 ноябр дар назди қисми низомӣ дар ин вилоят рух додааст, 24 нафар захмӣ гаштааст. ҳанӯз масъулияти ҳамларо ҳеҷ гурӯҳе ба дӯш нагирифтааст. вилояти Ғазнии Афғонистон яке аз минтақаҳои ноамни ин кишвар аст. дар ин ҷо миёни нерӯҳои ҳукумати Афғонистон ва гурӯҳи Толибон задухӯрди шадид давом дорад. тақрибан аз 19 ноҳияи ин вилоят 10 ноҳияи он зери назорати Толибон мебошад. дар Афғонистон, ки бештар аз 30 сол боз ҷанг давом дорад, талошҳои сулҳ ҳанӯз натиҷа надодааст. соли боз бо миёнравии Амрико гурӯҳи Толибон бо ҳукумати Афғонистон музокира мекунанд, вале ҳанӯз ба натиҷаи нарасидаанд. рӯзи 29 ноябр полиси Беларус зиёда аз 300 ширкаткунандаи намоиш ва раҳпаймоиҳои зидди ҳукумати Александр Лукашенкоро боздошт кардааст. аксари боздоштҳо дар Минск ба амал омада, ҳамчунин шуморе аз норозиён дар Брест, Рондо ва шаҳрҳои дигар дастгир шуданд. теъдоди умумии тазоҳургарон эълон нашудааст. наздики 4 моҳ боз ҳазорон сокини Беларус бо даъвати барканории Александр Лукашенко, президенти ин кишвар, эътироз мекунанд. эътироз пас аз 9 августи соли равон оғоз шуд, ки мақомот Александр Лукашенкоро ғолиби интихоботи президентӣ унвон карданд. эътирозгарон мегӯянд, интихобот шаффоф набуд ва барандаи интихобот Светлана Тихановская аст, на Лукашенко. онҳо истеъфои Лукашенкоро талаб мекунанд, ки аз соли 1994 то ҳол қудратро дар Беларус дар даст дорад. расонаҳои давлатии Беларус хабар доданд, ки Александр Лукашенко гуфтааст, пас аз қабули сарқонуни нав аз мақомаш канор меравад. беш аз 1 миллион нафарро дар Русия барои риоя накардани қоидаҳои беҳдоштӣ дар замони пандемияи коронавирус ҷарима карданд. вазорати корҳои дохилии Русия бо хабаргузории ТАСС гуфтааст, ки 1,1 миллион нафаре, ки ҷарима шуданд, қоидаҳои муқарраршудаи беҳдоштиро риоя накарданд. ба гуфтаи мақомот 976 000 нафар барои риоя накардани карантин ҷарима шуданд. барои вайрон кардани низоми ҳолати фавқулода дар Русия 1000 рубл, наздики $13 амрикоӣ ҷарима пешбинӣ шудааст.
дар Русия 12 миллион нафар ба коронавирус сироят ёфтааст ва 39 000 нафар аз сироят ба ин вирус фавтидаанд. оятуллоҳ Алии Хоманаи, раҳбари олии Эрон, гуфт ки барои қатли донишманди ҳастаӣ интиқом мегирад. Муҳсин Фахризода, донишманди ҳастаии Эрон, рӯзи 27 ноябр дар ҳамлаи дар наздикии Теҳрон кушта шуд. Ин ҳодиса нигарониҳо дар бораи танишҳои нав миёни Эрон ва Исроилу Амрикоро ба миён овардааст. Раҳбари олии Эрон рӯзи 28 ноябр дар вебсайти худ ба пайгирии ин ҷиноят ва ҳатман муҷозот кардани ҷинояткорон даъват кард. ӯ гуфт ки кори Муҳсин Фахризода идома хоҳад ёфт. ҳасани Рӯҳонӣ, президенти Эрон, низ мақомоти Исроилро муттаҳам кард ки бо қатли донишманди ҳастаӣ Муҳсин Фахризода барои Амрико муздурӣ кардаанд. N12 хабаргузории исроилӣ аз қавли як мақомдори исроилӣ навиштааст ки намедонад ин кушторо кӣ анҷом додааст. мақомоти Амрико аз шарҳи ин қазия худдорӣ карданд. рӯзи 27 ноябр дар шаҳри Хуҷанд лоиҳаи муттаҳидсозии журналистони тоҷику қирғиз дар масоили марзӣ баъди 6 соли амалигардӣ анҷом ёфт. ин лоиҳа бо маблағгузории Академияи мавҷи олмон ва дар ҳамоҳангии созмонҳои рӯзноманигории Тоҷикистону Қирғизистон барои дар якҷоягӣ инъикос кардани масъалаҳои соли 2015 роҳандозӣ гардида буд. гузориши ҳамкорамон Фарзони Муҳаммадиро дар ин бора бубинед. дар доираи лоиҳаи муттаҳидсозии журналистони тоҷику қирғиз дар масоили марзӣ ҳудуди 15 нафар раҳбарони шабакаҳои хабаррасонӣ ва рӯзноманигорони мустақил ки масъалаҳои марзиро инъикос мекарданд бо сипосномаҳо тақдир гардиданд. ба 2 нафар рӯзноманигороне ки матлабҳои зиёдро аз вилоятҳои марзии тоҷикистону қирғизистон дар ин авохир фаъолона бозтоб доданд, соҳиби ҷоизаҳои махсус ва тӯҳфа гардиданд. ҷои аввал насиби Неъматулло Мирсаидов, рӯзноманигори мустақил ва коршиноси масоили марзӣ барои нашри силсила мақолаҳо ва ҷои дуввум насиби Мафтуна Шукурова, хабарнигори телевизиони маҳаллии Симои Мустақили Якум, барои пахши видеогузоришҳояш гардид. Нуриддин Қаршибоев, ҳамоҳангсози ин лоиҳа ва раҳбари анҷумани расонаҳои мустақили Тоҷикистон, ҳангоми тақдими тӯҳфаҳо баён дошт ки барои наздиктар шудани рӯзноманигорони ду кишвари ҳаммарз лоиҳа кӯмакрасон буд. журналистони тоҷик ва қирғиз ҳамчун рақиб агар баромад мекарданд, тӯли 6 сол онҳо муттаҳид шуданд, яъне аз рақобат ба ҳамкорӣ гузаштанд ва онҳо мақсади асосии мо мусоидат кардан ба ҳалли мушкилоте ки дар манотиқи назди марзӣ вуҷуд дорад. имрӯз мебоист аз ҷанбасти озмун дар Қирғизистон натиҷагирӣ кунанд, аммо бинобар пандемияи ҳамагир ин ҳамоиш дар шаҳри Хуҷанд доир гардид ва рӯзи 28 ноябр дар Қирғизистон рӯзноманигорони фаъоли қирғиз ҳам қадрдонӣ хоҳанд шуд. рӯзноманигорон ва коршиносоне ки ҳангоми тақдими ин ҷоизаҳо иштирок доштанд таъкид карданд ки ин лоиҳа то андозае тавонист тавозуни хабарҳо ва принсипҳои бетарафии рӯзноманигориро риоя гардонад. баъди анҷоми лоиҳа низ ин созмонҳои рӯзноманигорӣ дар оянда ният доранд маркази матбуоти сайёро тавассути хаймагузорӣ дар мавзеъҳои даргир таъсис диҳанд ки барои дастрасӣ ба маълумотҳо мусоидат кунад. марзи Тоҷикистону Қирғизистон тақрибан ҳар сари чанд вақт шоҳиди муноқиша миёни сокинони назди марзӣ мешавад ки рӯзноманигорон мушикофона онро пайгирӣ мекунанд ва чӣ гунагии раванди гуфтушунидро тавассути расонаҳо бозтоб медиҳанд. Тоҷикистон ва Қирғизистон 976 километр марз доранд ки токунун 504 километри он муайян ва аломатгузорӣ шудааст. ду тараф бо вуҷуди гузашти солҳо натавонистанд сари минтақаҳои баҳсбарангез ба созиш расанд ва хатти марзро бикашанд. аз ин рӯ зуд дар ин минтақаҳои баҳсӣ муноқиша сар мезанад. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд. бонки миллии арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 30 ноябр чунин таъин кардааст. бинандаҳои азиз, ин буд хабару гузоришҳои Навиди бомдодии Радиои Озодӣ ва давоми рӯз ҳамкоронамон ба шумо хабару гузоришҳои нав таҳия мекунанд. сомонаи моро пайгирӣ кунед ва аз воқеаҳои рӯз бохабар бошед. бо шумо худоҳофизӣ мекунам то барномаи баъди худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед.